Nakozi best mai barodara بگیرم که برادرت چو زبلکی رو بدش که بار دیگه سلام یکم لایک کار نیست برادر خوش اومدی در روی افیر یاد سه کس از چهار نشید شخلیشید همون را گرفتم ای سری تری افیرش کنم خوش اومدی فرهاد حسینوف با هم چهاریم دگی را عبرت نگرفتم تری افیر کم کردیم روز دیگه خیلی قیم салом алейкум салом як бори дига хуш омадем бародаро бахшиш рӯи эфира нафаҳмидам киштум ай сар эфир кардам и эфир дар чӣ хеле овоз аст овоз паст овоз олиам пастая салом алейкум алейкум салом дилшод димон хуш омадӣ бародар соз шид маълим овоз ҳафт нафарем ку гап занем бародаро телефона дар бехи гӯшам қапида буда ҳозир каме хубтар шуд фаҳмо камтар дуртар шида будам аямӯ ҳисоб бошам зиндаем братано о зиндаем дилшод дар чӣ кору бор машғулем ҳеҷ гуфтем я эфири сумакӣ кунем бародаро қатъи қаку ку бародаруро иқа саводшона бисанҷем ха ина савол ма мақсад маам ами савола устод худат гуфтӣ саволҳои илмӣ бите наҷои мо да камкам борон сар кард маам ами савола а интернет гирифтагиам паррандаи тезпарвозтарин дар ҷаҳон кадом паррандае номша бигӯем чӣ намегарӣ ҳеҷ ҳамун кору бори пешина уқоб не уқоб нест бародар чайка парранда бародар нуми парранда аҷоиб аёли ма бугӯ мумкин ана саволи зур лекин намедонамаш ин номи парранда аҷоиб аёли ма бугум шумо да мумкин интерес нишава баъди наёфтем баъд мегумаш ин савола ма дар телевизор дар тоҷикистон будам гӯш кардам дар барномаи оё медонед дар телевизор мешид ай ҷаҳонамо мешид бале як бор такрор кунед салом брат алейкум салом шариф блог хуш омадӣ бародар савол ҳамин хелай бародар ки паррандаи тезпарвозтарин дар ҷаҳон кадом паррандае номша бигӯем ко мебиёва соҳиби 100 рубл мешава саволи мантиқӣ аст ё саволи ҳақиқӣ саволи ҳақиқия мантиқӣ неста саволи ҳақиқия
мақсад ҳами олимо исботкардианда паррандаи тезпарвозтарина дар ҳамн барнома ма гӯш кардам. Стрит, марғобӣ, не бародар, дрофа. Хуб, не дрофа ҳам нест бародар. Чайка, достак. Не, чайка парранда нестай, Дилшод Димон. Паррандаи тезпарвозтарин гуфтам. Колибра, сокол, не бародар. Салом акай Беҳрӯз. Боша, не боша ҳам нестай. суол чӣ буд? Мо нав омадем. Алейкум салом дӯстон Фарҳод. суол ҳамияй бародар ки паррандаи тезпарвозтарин дар ҷаҳон кадом парранда? Турна, санговдавак, не бум. Ака чайка парранда ҳай. Чайка парранда. Ман нафаҳмидам чайка паррандаша. Беҳтарин агани. Соч, не соч ҳам нест бародар. Чайка пада. Чайка пада ҳаст. хай узр, ман нафаҳмидам парранда боша. Ман мақсад беркут, не беркут ҳам нест бародар. ҷеглок, фрегат, не ё ҳам нестам бародар. сапсан, не сапсан ҳам нест. сероголови албатрос ям нест бародар. номша намедонам. Барои тезравиш чакаш мегӯянд. уқоб, не уқоб нест. уқоб ба фикрами паррандае аст ки дар шав дур бинад. агар хато накунам, лекин тезиша дига паррандае. чулки, лаглак, не бародар. нирок, маем азамблок. беҳтарин азамблок бародар. Зинда бошӣ ки иштирок ресай дар эфирои мо ба аккаунти худам. беҳтарин зинда бошӣ. миннатдорем ки омада иштирок ресай. сапсангага нависондимат набуромад. Не чӣ ба буҷа як чанд одам блок карги буд. ҳози ма дуромам гирифтам ай блок. Намедонам ура ки кавш. колибра. колибра ҳам нест бародар. колибрарам гуфтам. крохал, не иям нест бародар. мақсад на хеле камтар осонтон мекунам. ҳамун намуд як ҳайвони дигаам пачти қариб ба ҳамуну монанд дорад. куршапаррак, чуа ку як дофи дига будро бародар. барои ҷа як ду се нафара ма блок ман намедонам ки блокшон кадай. ҳози ҳамиҷа ма дидам. не ки ма гирифтам шонай блок. ҳози як минут. ина диди ман надорам дига одами. инҷа ин се нафар модератор дораву одами чикарагӣ надорам дига ман блоккарагӣ. бинавис бояд бирояд. дар конкурс чанд саволай? дар конкурс бародар 15 ё ки 10 ҳам хеле саволо мешавад. зох не зох навистай. ин нестай бародар. окей. гагара ҳам нест бародар.
глупиш нест, качурка, буревестник, кабутар, пеликан, баклан, аккаунтма. Аккаунта наёфтиса? Олуша, не бародар, штормарғ не, сапла нест, випам нест бародар. Кваквам нест, саплиям нест бародар. Аистам нест. Калпица, каравайка, фламинго, мадаринка, густава, кафтар, мчатся 110 километр час, копчик, шилохвост, широконоска. ман намедонам мақсад ин чизои шумо навистесен. ҳамун саволе ки ман гӯш кардам набуромадесай бародаро. шумо мумкин алисада бизанен. ин савола ман ай алиса гирифтагӣ нест, ман ай телевизори ҷаҳоннамо гирифтагим бародар. ба як барнома мешид. оё медонед клоутун свияст утка бум красота шилмуш широконоска шилховонос не ё нестай бародар. свияст утка шоҳинам нестай. шоҳин ба фикрам ҳамин шоҳина уқоб мегӯянд. ман сари худа кардестам. чанд қашид? сапсан не сапсан нестай бародаро. хай саволи дига. хай ози ку ҳамаш мегӯяд саволи дига. баъд мегем ин савола боз саволи дигамонам метем. шоҳин ба тоҷикӣ 110 км час меравад. аз ҳама паррандаи тезпарвозтарин дар мир. саволи дига. шоҳин аз уқоб фарқ дорад. фаҳмон. наёфтена? не шоҳин нест бародар. ҳоли бестен биёвем ҳама каса. хар бикоен. ба ҳамин намуд гуфтесам ку як ҳайвони дигаам ҳастай. почти нуми ҳамира дораву як чанд ҳарфш фарқ мекунад. ҳамун ҳайвон сияҳад. почти ҳамун нума дорад. ягон 2-3 ҳарфш фарқ мекунад. тез таслим шидан дар кор нест. рост мегӯям муаллим. камтар саволро кор фармонед. сохт нестай. сиёҳчаам нестай бародар.
салом алейкум. Алейкум салом. Хуш омадӣ авроқ бародар. Савола аз замин бугӯ. Инай бародар сурати уқоб барои кай? Уқоб нест шери нар. Короче ай 7 ҳарф иборат ай. Аввалш п ай. Охириш г ай. Ака чӣ савол мешавад такрор кунед? Паррандаи тезпарвозтарин дар ҷаҳон кадом парранда ай? Пинвинг. Қариб овардӣ бародар. Паланг. Сокол 120 км час. Не бародар. Уқоб не. Папугай. Не, папугаям нестай. Хуш омадӣ Апаш дастархони зебо. Соколо сапсон. Пинвинг. Пинвинг нестай бародар. Қариб овардӣ. Орла. Орла уқоб мешавад ба фикрам бародар. Орла урусӣ нестай. Короче орла нестай Муҳаммад Расул бародар. Инами ҷая пергрин. Не муаллим там қариб омадем. Аними аввал аними маълима бо ин як бародари дига кияй Муҳаммад Солеҳ амиё қариб овардесана. Ҳолиам камтар хатогӣ аста. Ман намедонам чиро дидаин, лекин тезтарин сокол. Хай бародар ма дар ҳамун барнома дидам. Нахо дар телевизор дурӯғ гӯям. Пинвинг дар гурӯҳи паррандагон дохил меша. Умар беҳуда наханд. Ака кам кам ёрдам кунед. Пиргринг. Не муаллим. Муаллим қариб овард озимиёваш чӣ? шояд тарзи навишташа хато навиштаиста бошам. ҳо анами тарзи навиштанаша шумо ҳамун як ҳарфа мақсад ҷобаҷо кардан натонистен. Анами як ҳарфтон ҷобаҷо бошад туғрӣ мешавад. ба ҳамӣ гуфтам ку ба ҳамун як таи дига монанд айнумош. Пачти монандӣ мекунад. Перегрин. Пегрин. Не перегринам нест. Пегринам нест. Пеликанам нестай. Пирингам нестай. Пелигрин. Хилгрингам нестай бародар. Қариб овардесен. Инам як дона ҳарфа мақсад ҳамун ҷошда намондесен тамом. Пиргринг. хулиган қариб овардӣ бо камтар хато кардӣ бародар. Шикори перегрин.
نه برادر پرگرین نه خی او حرف است که скільки пегаліться аксари حرفش گوین گفتم کو سر حرفش پی آخری حرفش گی برادر پرگرین نه برادر اولی حرفش پی آخری حرفش گی ای 7 حرف عبارته برادر نه پول نی مقصدش تون کم چی میگم آگاهی تون کم که همه حرف عبارته پول رینگ نه برادر پررینگ ایشان نیست پررینگ پرگرین پررینگ نه برادر اول قریب اومدین و با ورپش دیگه خیلی دورتر رفتین مقصد همین معلم قریبش آورده پگ رینگ نه برادر این هم نیسته салом дуруд ба шумо бародар алейкум салом хуш омадӣ рустами бакриддин бародар хуш омадӣ эфири мо да эфири мо савол ҷавоб будай бародар коме ки ёфт соҳиби 14 сомони тоҷикӣ мешавад як савола ёфт пинвинг анми беҳрӯз қариб овардӣ бародар қариб овардӣ як ҳарфша ҳаминҷа хато менависем пегринг не бародар саломат бошед сипосгузорам беҳтарин бародар хуш омадин як бори дига мековем бародаро ё ки мақсад айсар ё ки бугумша агар буковем қариб овардем мига перегрин не бародар дунёи забонҳо пингвинг чи сумайяхон сабринахон савол дорем ки паррандаи тезпарвозтарин дар ҷаҳон кадом парранда ҳамонро гуфтестанд апай хусусияти эфирашон нест эфири ҳамо апай хусусиятшон мекардагие бо сабабҳои техникӣ бигем вода интернет нест мо давомушдоисем саволи навака пневинг нест пенвинг нест бародар дидам перегрин аст ба англисӣ дидам пинтаграк салом ба ҳама админ лайк ва сабшеса мондам дунёи забонҳо хеле намедонам ане ки гӯшкардагӣ ман мақсад дигар чиз буд мара бин шуморо ҳози хулиган пенвингам нест хулиган бародар фаҳмо акаҷон зинда бошӣ ҳамаи шумоёнро ба баъди 30 дақиқа ба пахши мустақим барномаи шоми панду насиҳат қисми 13 даъват мекунам ина бародаро марҳамат кунед эфири бародари мо рустами бакриддин салом алейкум салом хуш омадӣ саволи дига пенвинг перегринг не салом пинвен кулуч бучид кулуч ҳастай бародар дар корот бошена кулуч
чоканам бугум нумшаёк ёли амекоин. Перегрине, перегрин, шоҳин. Перегрин, шоҳин. ҳайрон? саволи дигаришта мегзарем. Чӣ бозӣ рафтесай? Бугу. Бозӣ ҳамияй бародар ки савол метем. Савола ёфти соҳиби 14 сомони тоҷикӣ мешавад. Пенвинг, пеликан, покубринг, первинг. Иҷа сум метӣ, сум мегирӣ. Чӣ хелӣ ҳай? Иҷа бародар сум наметӣ, сум мегирӣ. ха агар нодуруст бошад ҷавобаша бигӯед. ҷавоб шоҳози ман мегӯм бо пага дар кор шава. ҳамун ҷое ки мақсад ҳамун баранда гап мезана ман мековум меёвум бо ин қадр эфир мекунам мемонам шумо гӯш кунед ҳамун ҷое гуфтагиша. ҷавоби савол ай ҳамада паррандаи тезпарвозтарин пирвинг нимтария ҳаминҷаш пинвинг да монанда ин ки пирвингай мақсад ҷой я ҳарфи ре дора пирвинг. ира ман ай шабакаи ҷаҳонамо гӯш кардем барранда гап мезана дар бораам хеле оё медонед. уқоб не бародар Шавкат уқоб нест. ана акс саволи дида мегзарем. бо чӣ савол будем? рост мегӯй. Сулаймон Қурбонзода гап нест. Саволи дуюм. Ягон кас ягон чӣ гирифт охи? Не оли нав якум савола доим бародар. Саволи дуюм ҳамин хеле не ки ин савола аниқ маълим медона. Маълим ин саволата нагӯ шогирдода савола метем. Аввалин машинаи электронии ҳисоббарорӣ кадом сол дар куҷо сохта шуд? Чӣ қадар вазн дошт? салом алейкум. Салом, хушомадӣ апаш. Ягон кас ёфт? Не оли ягон кас наёфта ина савол наош. номи одам саволтин. номи одам саволтин. хуб ина мақсад ҳамин савол фаҳмоя шумо дар аввалин машинаи электронии ҳисоббарориро кадом сол сохта шуд, чӣ қадар вазн дошт? саволи осонака ки ай фанни информатика мақсад давраи талабагида лабои одам гузаштагия. дар Ӯзбекистон 0 пиёда 1974 не бародар 30 тонна дар асри 20. тоннаш туғрия не ки асрша ки ман аср нагуфтам, ман сол гуфтам мақсад 197 1976 айсар гӯем. аввалин машинаи электронии ҳисоббарорӣ кадом сол сохта шуд? Чӣ қадар вазн дошт? 1972 Искра 123 45 тонна 195 не бародар.
Ханка. Вали рекордс машина электронии Subaru и дига чизай бародар айфани информатика. Чилтон 50 тон не. Фарҳод Ҳусейнов нодурустай бародар. Ситона 1990 не бародар хатоай. 1643 не комбайн не 1946 1946 чанд ка вазн дошта пай зебо? Ситона дар Тоҷикистон соли 1945. Ака чӣ буд савол? Связ камай наомад. Савол ҳамин буд ки аввалин машини электронии Subaru кадом сол сохта шуд, чӣ қадар вазн дошт? Ку апай зебо бинависен. Тамом бародаро савола ёфта гапай зебо туғрияй саволаш 1946 сохта шудагияй дар Иёлояти Муттаҳидаи Амрико. Дурустай номрои картатона партоин, ман аз скрин мекунам. Чанд тона гуфти админ? ҳазор нӯҳсад чилу шаш шастад чил. эй Маҳмад Расул бародар, акай Шавкат сози хубе. Табрик акай апай дастархони зебо. Зебоча табрик. Иҷа чӣ гапа? Иҷа да савол-ҷавоба. Табрик хоҳарам, табрик апай зебо. Ҳама табрикат гесай, мо ҳам табрикат мекунем. Далши савол. Ҳоз 1 минут бес бародар, ман савол тайёр накардам. Ҳамун хеле ай давраҳои мактабӣ савол нависам. Амиҷа ҳоз ягон одам ай Тоҷикистон дар эфири ман иштирок дора? Раҳмат ба ҳаматон. Не, ма авроқ ӯ савол ӯ саволро ман мегӯм мумкин наёбӣ. Тез хонен илтимос. Табрик дастархони зебо. Гап нест, тез мехонем. Ҳоз 1 минут бестем. Дар Тоҷикистон ай куҷо ба интернет? Хайна саволи оддӣ. Дига савол дар сарам наёмесай. Барои чизи шумо ки мақсад тез савол битен мега. Дар ҳамаи сурати 10 сомонаи тоҷикӣ кадом шеър навиштагиай? Ҳамун шеърро бинависен. Осонак савол ки тари савол мумкин ягон эфирда натана.
ман дар теҷе чӣ дурӯғ бигӯям? Туғри авроқ додарам теҷе да боши хай. Дар даҳсимаи тоҷикӣ кадом шеър навистагиай? Ҳамун шеъра бинавис. Раҳмат муаллим миннатдор мега. Вачо. Ман да 230,000 коми гузарон дар картам ку. Ҳоҷи ман 10 сомона надорум брат. Ҳар ки моро хор кард, эзид маро ёд. Я мисраша неохам, чанд мисраи аст ҳамонро бинависени. Я мисраша ман ҳам медонам. ҳамунҷа 6 ё 7 мисра ба фикрам. зур бошад 10 мисра. муҳаммад Солеҳ мега. ҳеҷ кадом шеър ҳар ки моро хор кард маро ёд. Тетерубл бугӯ. Тетерублш чия вали рекордс. ҳаминҷа 2 нафар аввали мисроҳоша навистан намира хуб мешид. Мақсад ҳамаи мисроҳоша дая навистан то менавистен рӯй мекунем. Беҳтарин мешид. Ака дар даст 10 сомона дорам қим менавистам. 4 мисра. Хай хатъяби 4 мисраша бинависен. 4 мисраша бинависен баси ҳамаша не. Ҳамаша навиштан дар кор. Ҳам 4 мисраша бинависен тамом. Ҳамаша бисёри бад мешавад меон. 4 мисра бародар. 4 мисраша бинависан тамом. Охир 6 хаттай вақт бисёр мегирад. Якум ман навистам ака. Ман дорам ҳозир 10 сомонӣ дар Россия. Бигӣ тез да бинависагани. Иҷа да ҳар ки моро ёд кард. ҳар ки моро ёд кард, эзид маро ёд. ҳар ки моро хор кард, аз умр бархурдор буд. Ҳамишам наменависӣ. Скрин кунам дар WhatsApp партнам. Скрин ка дар ҳамҷа партош. Салом алейкум, салом кулуч. Не кулуча биги бародар. саволи дига ака. Кози бе менависан ягонташ бинависа комуш мебарох. Не бародар 2-3 хатча нависта. Ака админ скриншот кунам мешава. Я хоҳиш ҳама касама да бишин. Ана ина пай бонуи пурҳунар пол инавис Шавкат соҳибшеста накардин. ҳар ки моро ёд кард, эзид маро ёд. ҳар ки моро хор кард, аз умр бархурдор. Беҳтарин ина пай бонуи пурҳунар навистаиш, гарчанде камкам хато нависта бошад, не ки навиштаиш 4-5 мисраша зиёд нависта. номрои Сбербанктонро партоен. Ман скрин нодуруст нависта. Нодуруст навистай камкама, не ки 5-6. ҳар ки андар роҳи мо хоре фикан аз душманӣ, ҳар гуле аз боғи васлаш бишкуфад бедом. Кам хато дора. хато ай клавиатура буд. Бонуҷон табрик саросима хато мешавад да. беҳтарин.
над Муҳаммадрасул бародарам навишта. аввал бонуи пурҳунар навишта. Муҳаммадрасул ту 100 ҳарф менависӣ. Ӯ шеър бисёр саросима тез навиштам. дар ду олам нест моро бо касе гарду ғубор. ҳар ки моро ранҷ дорад роҳаташ бисар. Табрик табрик. беҳтарин Муҳаммадрасул зур нависти оне ки аввал бонуи пурҳунар навист. худат бехато навистаи занай мақсадира мо додемаш табрикш кем аки чиқадар буай бигирем хата. беҳтарин ҳамаша навистӣ бародар. раҳмат ҳар ду нафар шид амё чиёту нафар то ин мақсад номрои телефоне ки дар карта связ кардагия. ман ҳамаша навистам. хайр пай бону табрик. баъзе вақто хато ай клавиатура мешавад. бону табрик камнамо мегӯям. табрик апай бону. аку чӣ буридам? аку 100 рубл буриди 14 сум. ҳар душонба 50 тиен. диршон намонад. раҳмат. мешавад. ҳозир хай бо Муҳаммадрасул яке и саволам бирохоз боку ягон саволи дигаи давраи мактабӣ ба ёд мобизана. биё ягон гам косбозӣ косара кунем дига савол намемесай дар сарам. ягон чӣ мемону мекӯем ё иншбо хеле мегум тон ки камефаҳмонам. ба пага савол тайёр кунам. пага саволои гизара тайёр кунам ба мегум тон. мешавад бародаро? марҳамат. саволи дигар. ҳозир саволи дигар метавонем. майли окей. ман пул намегирам. имонаш бошад канали муаллима реклама кунед ё ки дастгирӣ кунед акаш. имконияташ бошад ба фикр имонаш. имконият навистани буди албатта паш. албатта дастгирӣ мекунем. чиба намекунем паш. хай ном гӯен. нуриддин автор ҳавай. хай ном мегум аввали ҳарфу охири ҳарфша биёвенаш мақсад. ё ки ягон номи мардакӣ мегум чанд ҳарфай шумо биёвен. ҳозир бест. чӣ ном бигирем ки шумо дер биёвенаш. ина ном ай 8 ҳарф иборат тай буковем биёвенаш. мешавам хеле. бале хато шуд. имонаш бошад. прокрастинатсия чия? аввалаш чӣ ҳай ака? аввалаш ҳозир мегум. аввалаш ке ай? салом иҷа. ки эфир дора? иҷа ба сабабҳои техникӣ апай хусият светш нестай ҷошна мо эфир кесем www. камолиддин не бародар. бале хато шуд. имкон бошад. беҳтарин апаш мефаҳмем. клавиатурао ам хеле мешавад. дастгирӣ мекунем иншоалло. ин муаллим да ма ба 15 канал шидагиам.
иншолло бо дастгириш мекунем, ягон айда фикр накун. эфир саволҷавоб ми чиай ww як савол ёфтӣ 100 рубл 14 сомони тоҷикӣ. наҳози 2 нафар ёфт, якташ гуфт намегирам, яктай дигаш оли номерошона рӯӣ накарда. Кабутар Қурбоналӣ номи одам номи одамай Кабир. айсар гӯянд номи одамай ай 8 ҳарф иборатай, аввали ҳарфаш ке. чатка бичкинака ҳамаша бихонем. ке маълим хене ке Камолдин аввали ҳарфш чи? Аввали ҳарфаш ке. Кеневу ке. инам хеле қатъи аввали ҳарф сар меша. хуб карампеша карамхудо Киромдин Карамшоҳ. Не бародар, мы вақте савол биромад, ман мегӯм ки биромад. Маълим ёфтак, табрик кунед маълима. Маълим ёфт. Кайковус буди савол маълим ёфтакш. Кайковус чӣ хелти якин бор мешунавӣ бародар? И кинояи бисёри одамо тамошо кардагия. Нахоти якин бор бишнавӣ. Дадан. Ана ҳозир бо як саволи дига. Табрик боша дунё бародар, дунёи забонҳо. ҳозир бо як саволи дига метем. Давом дорад ё не? Давом дорад. Ҳозир як савол метем. ҳозир 1 минутку як фикр кунем. бо ин ая номи дига, бо ҳамин номам бо 8 ҳарфа. Саломат бошед Фарҳодҷон. гӯен. бо я номи дига ҳамин номам ай 8 ҳарф ибората.
ولی کانترک بکنین. افراسیاب نه، افراسیاب نیست. ай 7 حرف عبارت ده برادرها 8 نکنین. خطاش با فکرم 8 تا خواهم 7 بکنینش. برای که کاز دیگه و خیلی ده حرف استفاده نمیبرنده. مردانه اولی حرفش چیست؟ نومی مردانه کم ترک بکنیم بعد اولی حرفش میگم. محمد نه، محمد نیست. اول آخر حرفش بگو. اول آخر حرفش بگم. چهار برادران شمال واری میوریشه. کم ترک بکن. ابوبکر مبارش نه، معلم معرم. عمر اسمان نه. ای 7 حرف عبارت خیردین هم نیست. اسماعیل ابرخیس هم نیست. محمد هم گفتیم نیست برادر. مدرس هم نیست. ابراهیم هم نیست. خیریه هم نیست برادر. شوکت عبادالله هم نیست برادر. فرهاد مظفر نیست. انوشیروان نیست. سلیمان نیست. عبدالله نیست. سی علی هم نیست. ای 7 حرف عبارته برادر. فریدون هم نیست. امرالله ابراهیم هم نیست. محمدالله سلیشکم با فکرم درازی بچه دی هم نیست. عبداللهت نیست. عبداللطویش هم نیست. امام علی نه، ای هم نیست برادر. خیلی که سری حرفش بگین. اسماعیل اکبرعلی سری حرفش نه. بختیار ایسا ایمار چی دا نمیخونی که کی نویستی برادر جان؟ عمر جان کمالوف کدبودین نیست برادر. میخونم چی منو میخونم. نعمت الله هم نیست. محیدین نوریدین نوروز نبی الله نجم‌الدین نوریدین نیست. نوراحمد نیست. نبی پور نبین نصرالله نجم‌الدین یا هم نیستم برادر. نجم‌الدین نوریالله نعمت الله نبوتعلی نورآیی نوشته. نورالله یا هم نیست برادر. نک قدم یا هم نیست برادر. دنیای زبان ها. نورالی نصحالدین نجم‌الدین نواموز هم نیست. نصرالدین نکمرد هم نیست. 3 minut دیگه بکنین. اگر نیفتین خودم میگم با دیگه سوال میکنیم. سوالا
ассалому алайкум. Алайкум салом. Хуш омадӣ апай Востоглайв. апай Востоглайв савол ҳамин хелае ки номи одам ай 7 ҳарф ибората. аввали ҳарфш не бикоин яке миёй. наимҷон неъматулло мардуми бехоби ютуб. наврӯз неъматулло наҷобиддинам нест. неъматулло ҳам нест. назаралло нурулло назаралиам нестай бародар. назаралӣ 8 ҳарфе. наимҷон наримонам нест бародар. неъмон некрӯз ёам нестай бародар. неъмонам 6 некрӯзам 6 ай 7 ҳарф ибората. неъматулло не бародар. неъматулло давози бадай. накубин 7 ҳарфе неки нест. нозим салом зебо мегӯяд. накуфарам нест бародар. 1 минути дига монд. накухо бону салом мега. ва алайкум салом апаҷон восток. наимам нест бародар. неқадам наҷимуллоам нест бародар. шавкат неқадамам нест. умар камолов востокҷон салом мега апай бону. нармдилам нест. нурулҳақ нест. ина 20 шид 22 20 бародар наёфтен ягончид. ин наҳтило буд бародаро. боҳоз як саволи дигатон метавон. ин ном наҳтило буд. амир ҳарфи ле якта меяю дута. ҳоз якта кагия намира. агар якта бия 7 ҳарф мешавад. нафосат нӯҳтуло не наҳтуло. анамухе наҳтулло. анмира гуфтум бародар ку дунёи забонҳо мақсад 8 я 7 ҳози ҳамёра ҳарфое ки дута ле дута ме дора. ҳамёра дар забон хат загиян яктаиш менависанд. барои ҳам аввал 8 гуфтум бо гаштум 7 гуфтум ку. наҳтуллоҳ намешава бародар. наҳтулло мешава. мақсадам хеле ҳамсояи мо ҳастаеда ном дора. як кас дар ҷои мо буд наҳтулло. ман фақат барои ҳамун ном механдидам. худтон бириден табрик гап нест. раҳмат. зинда бошен. ҳози боина фақат ном бугум ё ягон калимаи дигаам бугу мешава. ку ягон чӣ нависен. ягон чизи дигар биён. якум бор ин хел ном мефаҳмам. хайли бародар ядду бор дигар иштироку бо бисёр номора мефаҳмем. ягон чизи дигар. хай як калима мегӯм. ҳамун калимаро биён. саволи рангоранг бошад хуб мешавад. фаҳмо як калима ай
8 حرف عبارته. کم ترک بکنیم بعد با میگم اول حرفش چیه. کلمه نام یادم نیسته. یک کلمه 8 حرفه. هفته 5 تا حرفه. 8 ای 8 هفته نیستید. ای 8 حرف عبارته. و درباره چه خوردنی پوشیدنی چه بگم درباره خوردنی خوردنی بگم شما چه میفهمین با اوه 8 میگم 7 میره شما گفت همون غریب شما میگه تو پوف میکنی من خیالم توف میکنی ما 7 میگم شما 8 فهمیدین. انار خوراکه انجیر یک کلمه که چه ما شما در فهموندم خیلی فهموندن نم یک کلمه ایده ایره بو فهمونیش مقصد می هم همی و همی نیستر سقنان این 8 اوخی چی 8 اوخی همون چیزا بنویس اوخی چی 8 نمک سیب شکر کاروان خوردنی چهارمغز همصنف چیسناک نوک برادرها همون کلمه ای 8 حرف عبارت ای 8 حرف همون کلمه را شما بنویسین بانوی پرهنر میخندی макарон помидор о қариб мо меса уже калимаҳо калон шудеса ахир меёванд 8 тухм ина фарҳод ҳамаша навистанд фарҳод оли қариб ҳамин кам тараки дига бинавис бародар чӣ мешаванд ҳамаи маҳсулотҳои ҳамин авқот мекарда мебурад карон палов не бародар бодринг не кадум не ёдамо мегӯм ки ҳамун калима ай 8 ҳарф ибората и бону кадум наиста харбуз номри 8 нея бародаро як калима ай 8 ҳарф ибората картошка не қариб омадеса 8 бисёри бад мешавад тарбуз авқот харбуза салат ангур мандарин сабзи шафтуру не карам инҷир баклажан шакар 8 дона қандсафед мандарин не мандаринам нест зарҷома лимон лаблабу макарон шумо хел акма нагуфтам ӯ калима чизи хӯрдание бош шумо хел фикр накунед шумо соф сабзавот ҳам чизои хӯрданиро навистесед тырд мандарин болгарӣ ӯ асосан ҳамин хелайда ӯ асосан дар занакҳо дида мешавад аки баъзе мардакҳо ҳам ҳамун чиза дорану мақсад бисёртарӣ ӯ чиз дар занакҳо дида мешавад
اینا подсказкатон кардам. фотилаҷон, фотимаҷон, мечашем, мехӯрем, сари ҳарфша гӯем, сари ҳарфша гум, сари ҳарфша бугум, аниқ меомад. аниқ меомадш. Як камтарак бикунем. ин ҳозир 30 шава сари ҳарфша мегум. пазанда, не, нопухта, повар, не, ошпаз, нонпаз. бешухӣ сари ҳарфша бугум, апай дастархони зебо меёванаш. барои ҳам сари ҳарфша бугӯй меёванаш. 22-28 то 22-35. баъд бо савола алиш мекунем, наёфтем ҷавобша мегӯм. ошпаз, ошпаз, повар, духовка, говҷӯшӣ, не говҷӯшӣ нестай бародаро. гуфтем хурдание ку. хурданӣ нагуфтам, гуфтам охи ин чиза мақсад шумо да фаҳмонда намеша. ма буфаҳмонамаш уже занако меганаш ҳаму гапа да. ира як калимае аст ки фаҳмонданаш номумкинае. гуфти ҳаму гапо. повар, ошпаз, ошпаз, повар, духовка, говҷӯшӣ, повар, хамиркунак, фатиркунак, сари ҳардаш гӯен, сари ҳарфша гӯен мега. хушругӣ, мандарин, мухбар, чашидан, чашиданам нестай. гуфтесам ки ина подсказкатон кесам ки ин чиз бисёртари дар занако дида мешавад. мардако дам ҳаста ҳамин чиза. мақсад и касби занакай да. ина бо ин қадар дига подсказкатон кардам. авқот кардам, кухни, хай гӯена ки сари ҳарфша. чашидан, сари ҳарфша намегум, охири ҳарфша мегум. тор пухтан, кадбонӯӣ, не, мақсад шумо именои ҳаму калимаро бинависен, баъд ман мегум ки ҳаму калимаро навистен. ба монанди ҳаму калима навистен қабул намешавад. барое ки дар мақсад ман дига калимаро гирифтагим ку. қандил, уборка, ҳунарманд, нон бастан, тарбия, кадумайдакунак, 12 лайк, воҳ акай админ. хушомадӣ апай ноза. ҷомадӯзӣ, не, ҷомадӯзӣ ҳам нест. охири ҳарфш реай бародаро, аввали ҳарфша намегум. охири ҳарфш реай, ай 8 ҳарф иборатай. комиёва соҳиби 14 сомони тоҷикӣ. иҷа савол-ҷавобай. як савола ёфти 14 сомони тоҷикиро мегирӣ. 15 рӯза интернети тоҷикистон мешавад. насиҳаткунандаи модар, повар, можно ключ, конечно можно. вот поварам нест. тарбияи модар, ишам нестай тарбияи модар. хур чия? пазантагир чӣ боша бародар Фарҳод? парвариш, хурданир навистай. савола такрор кунед. савол амихелае ки ин чиз дар занако дода мешавад. як калимаи ай 8 ҳарф иборатай. охири ҳарфш реай. бисёртари ин чиз дар занако дида мешавад. ина апай ҳамаро навистем. ҳозир ман амира бугум ку мумкин хеле ҳама шок дабрем ки ин калимаро чӣ хел мо наёфтем да. ина 3 минути дига хамир. қариб омадиса.
test tayyor ne subhan tayyor kardan subhona tayyor kardan не бародар 8 ҳарфай охири ҳарфш ре пурҳунар бале ина ноза ёфтак пурҳунара ина миҷада ман номи канали бонуи пурҳунара просто пурҳунари тоқаша мондам ина ноза ёфт табрикш кунем чӣ хел шумо дар ҳамин саҳна ҳамин одам аст шумо намеоед ман ҳайронтун мешам ки ҳамин навистесан аввал я нависта пай бону 8 ина гуфта нанавист ки мақсад ҳамин пурҳунар нанависта диданак чӣ буда рӯҳи пурҳунар хурданӣ аст хурданӣ нагуфтум ку гуфтум ин чиз дар занако дида мешавад ҳамин хел гуфтумтон шумо мегӯед ягон подсказка ки ман даи чӣ хели подсказка кунам шуморо охе ин да ягон подсказка кардан мешавад гуфтум ки касби занако дар занако дида мешавад вақте гуфтӣ ки ҳамин ҳарфа бугум ҳайрон мешӣ гуфтӣ сразу апай боноҷона дар ёдам зад фаҳмо 1 минути дигатон монда будагане хурданӣ не мақсади ма дар хурданӣ ин хелби дунёи забонҳо ки ҳамун пурҳунар чизои хурданӣ ҳам ҳар намуд чиз тайёр мекунад ку бонуи пурҳунар мегӯянд ку ҳамаи корҳо мақсад ай дасташ меяд пухтипаз ҳамаи чиз ира дига мақсад ягон хел подсказка кардан намешавад дар аввалам хеле гуфтума мақсад ҳамиам кам ба ҳамун чӣ мекунада ака шумо хурданӣ гуфтен дастон бефара шудан бо гуфтум бародар ку гуфтум ки мақсад шумо сабзавот ҳамаи чиза навистаед шумо ура дар назар ин ҳам пурҳунара ман чӣ хел шуморо подсказка кунам охи бародарам гуфтум ки дар занако дида мешавад касби занако хая хел марда камузи пурҳунарая не ки бисёртагӣ касби занако мешавад дилам сӯхт ба фарҳод значи ман нозаи пурҳунар ина пурҳунар буде ки сразу ёфтем хай дига ай эфир нагирем ки ай эфир мефаҳмам ҳозир бест бо як саволи дига хай муборак шад сифати занҳо мегуфтен ё ҳунари занҳо ё касби занҳо ана ихеле ки ман бун шамол ори меёванашку ака аму подсказка кини ки хотя бы як савол 5-10 минут бирав муаллим хадат медонем вой якам эфир кард ку қирған нашид охи минутҳои чӣ надавидисай бародар минутҳо надавидисай апама светоша киштан дига мондем раҳмат апай боҷуҷон сози ака мешавад худак сози ака ранги саволҳои акаи дунёи забонҳо бутен охи акаи дунёи забонҳо савола тайёр мекунад бародар ина ирӯз тайёр мекунад пага мета ман ҳамин ҳозир чизе аз пешам буромесай шуморо савол доисам мегӯм бестаг ҳам тай лаганча да ягон чӣ монон немегӯем агар не ина ман пага савола тайёр кунам баъд нама айрӯи саволи тайёр карди данг савол дора мегирем додар исмат девонаи биё мега девона биё хай саволи дига ҳашта ҳарфа ҷавобша намегум видео маки дид меҳнат кардам видео кардам чанд сум мара табрик кунед 100 рубл бурд кардам тонални крем мехарам ага табрик бонуи пурҳунар навистай бонуи пурҳунар бо бонуи пурҳунар навистай шумо савола навистед не бонуи пурҳунар нестай дига
ай экран менависам. ай 9 ҳарф ибората. ӯ дар ин хел подсказкатон кунам дигар ошибка нашава. Шаҳрҳо дам аста, қишлоқҳо дам ҳаста мақсад. Ҳам Москва да ҳама ҷо да ҳаста. Ҳамун ҷое ки одам зиндагӣ мекуна, ӯ чиз ҳаста, ӯ чиз миява мерава. Хеле бугӯй як ҷо да беста нея, ина мақсад ҳамиқа подсказка да. Дӯстон мондум ки соат 6 мега. Таги пиёла ранги апай хосият мега. Ано хеле мегум кунам багардан чи ҳай ака хурдани пӯшидани ҳай. Не хурдани пӯшидани нестай. Гам мақсад дар ҷое ки одам зиндагӣ мекуна, мақсад чӣ хел ма шумода подсказка биёрам ки шумо нафаҳмед. дар ҷое ки барои одам условияи зиндагӣ кардан ҳаст, ҳама шароитҳо ҳаст, ҳамун чиз мия мерава мақсад. нақлиёт, мошин, не офтоб, моҳтоб, қувваи барқ, нест, самолёт. Чанд ҳарф гуфтен админ? 9 та ҳарф. 9 та ҳарф. ба чилком як бори дига ҳисоб кун. борон, атмосфера, не. бухгалтер, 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 бухгалтер. Не бухгалтер нест. ҳавопаймо не. ӯ хонам я апай духтури мегум дастархони зебо. дар ҷои мақсад дар ҷое ки одам зиндагӣ мекуна, ӯ хона мия мерава. фарқ надорад шарқ, шлоқ, Москва ҳама ҷода мерава. условие ки барои одамизод условияи зиндагӣ кардан боша, ҳамун одам ҳамун чиз мия мерава да. ба чиликотон хушрӯ ҳисоб кунем. ҳисоб кам. ака ин рӯз як беномус эфир кардааст, дуромадам ки ҳамун беномус буд. бисёр эфир кардеста. зимистон, автобус, духтур, такси, вайфай, не ау неста. кишти, самолёт, баҳор, тобистон неста. инаи дӯстон медиа қавақоша духта. гази табиӣ, не гази табииам неста. шоти телефон, не шоти телефон нест. фасли сол, не. админ салому алейк намегирӣ. дӯстон медиа салом та чо доди бародар, чишмом хираш чхелишт. салом та алейк ба фикрам гирифтум ку инҷа смайлик монда. ай мара бихон. мегирем чӣ ба намегирем бародар. қувваи барқам нест. гумшен 8 ҳарф мегем. салом алейк бародаро, ҳама каса хубен, шукронаи худо. 9 ҳарф мегад. апай зебо такси мега. шамол, борон, электричка хонаи одам мерава Фарҳод. клуч диҳен, ина бародар клуча биги. се соат пеш салом гуфтам. салом та гирифтам алейк бародар. тани солим, не тани солимам нест бародар. болғара те, болғара ина бародар. шамол одам, футболист. Муҳаммад Расул футболист хонаи шумо мия мерава. велосипед. қирған та ҳамун ҷои зиндагӣ кеси велосипед мия мерава. ҳамсоя, не ҳамсоя нест. ай 9 ҳарф ибората. меҳмондориам нест. ва алейкум салом, хуш омадӣ. сабр мега. сабр салом, сабри шаки хуш омадӣ бародар. одам бегаҳ мия, саҳарӣ меравам.
почта не ҳо меҳмон свед ина маҳмарасул ёфтш светбинакай бародаро и чиз светбинакай мақсад миям меравад дига ма подсказка ка натонистам тон светбинакай ам чиз табрик мекунем бародар и 9 ҳарф мегӯ 9 ҳарф ма гуфтам охӯ ма гуфтам ай 9 ҳарф иборатае ку табрик акай маҳмарасул хонаи мо намия шаҳрда хонатон намия газбинак не ака дурӯғ ма 5 сол меша светбинака надидам табрик акай маҳмарасул безебагане светбинак ба ҳамара раҳмат рост мегӯяд ҷои мода светбинак нест безебагане свет навистак мешавад светбинак мақсад ма ҳамин чиза дар назар доштам як учочукбинак мерава ку учочукбинак меган яхело светбинак меган амхелӣ меган да мақсад неши ман наёфтам хонаи мо фақат квитансия меяд тамом светбинак намеяд хай агане кам квитансия светбинак шаби чанд сумети 14 сомонӣ як савол да бародар итари наши тез ёфтисем оз ма тай кружка да мемонам букоем биёвем анами савол чанд кас буред иҷада маълим буред ноза буред апай бону буред бо ки будам инҷа 14 сомон 100 рубл мешавад ҳо бародар 14 сомон 100 рубл мешавад чӣ хел тез меёвем мурду ман хаяк ибо дар тай намеғинҷау ман нафаҳмидам ку савола битен ма аввал чӣ фикр доштам хайна бо ай сар савол метем озё неки даиҷа бад мақсад ман шуморо хонда метониста бошам дар аиҷа ма ба фикрам шуморо хонда наметавонам оз бесхай дар тайнами чия пиёла тайёрка пиёла тайёр кардаму шуд безе маъқул нашуд пиёла сура адреса шӯй накунӣ бо бичаспӣ бугу ака амишав безе пиёла тайёр мегӯяд охир хай чӣ хеле кунам бародар ин рез кишида бароям камтар безе пишид гугирд воҳ бача хай бародаро ишонтон доам ман мақсад алиш намекунам хе гап мезанам ёфтен оштон шавад ишонтон метавонам телефон нестай ӯ чиз хурданӣ нестай на подсказкатон мекунам
хӯрдани нестай тухм нок заритяк зарятяк гуфтанӣ бошӣ нестай калидам нестай бародаро гилам нест зарятяк нестай бародар хӯрдани нест мақсад хонаҳои бисёре одамонда мумкин боша чизи даркорӣ айда барои одамизота чизи даркорӣ ай карта зажигалка карта не чанд ҳарфа ҳозир беку ҳисоб кунам 8 ҳарфа калиди хона картошка не аки ҷама гуфтум чизи даркорӣ яй бо шумо нагӯем ки баъд ишон тонатон бигӯян чӣ хел чизи даркорӣ ай мақсад ҳамин чиз саломатии инсонда даркор ай ак саломатиш дам неву мақсад ҳамин инсонда даркор ай да саломатиам бигӯем хато намекунем дору нестай риштасӯзанам нестай тарафҳои моram тов бихӯрем гап нест тов мехӯрем гугирд нестай дору чой парастамол вазелин собун спирт не ин чизон нестай 22:55 наёфтем бозира стоп менем бо дигар савол шампун 8 ҳарф гуфт ё дору мега спирт шампун сигарет маҳмарасул сигарет барои одамизод муҳим ая барои саломатиш ручка қалам мӯҳ телефон укол бинт 8 ҳарф ай бест ман хато гуфтам 11 ҳарф ай чиликом қатъи хато ҳисоб кардам 11 ҳарф ай бародаро 10 нафари ҳузур дорем аз 11 ҳарф иборат ай барои саломатии инсон мақсад хеле лозим айда ваҳ 11 таҳо 11 ҳарф буда бахшиш админ хитон хато гуфтен ака 12 нафара садрбурӣ гуфтем гап нест мада 10 нафаришон десай маскан не маскан неста 12 ҳарф ай апай пазанда шаурма 6 ҳарф ай 11 ҳарф ай 12 гуфт аз 11 ҳарф иборат ай пластирин не антисеп не риштаву сӯзан ба саломатӣ чӣ дахл дорад собун айнагӣ неям нестай дӯстон шавдарға мешаванд аплесин парастамол не парастамол нестай рексонам нестай 11 ҳарф ай бародаро 52 дезодорант ҳам нест бародар
мокри салфетка не ассалому алайкум. Алайкум салом, хуш омадин. Таспеченкнак не, як бори дигар гӯенака. Як чӣ вақт чӣ хеле бифаҳмонам, як чизе ки дар таи коса барои саломатии инсон муҳимай. Аки муҳим гуфта ира дар назар дорем ки ҳам инсон дар лозимай ҳама чиз ай 11 ҳарф иборатай. коме ки ёва соҳиби 100 рубл мешавад. 2 минути дигар мо давлени санҷак не. негуфт апа боноҷон негуфт мегӯяд шапка не, носки не. киртаам не. не гиланволкаям не. майкаам нест. дӯстон бо чӣ рӯй кард? ягон таи дига бугӯ мега. брюкам нестай. о дар таги коса мегӯем ку коса дар тагиам коса охи галерка чӣ боша? боз як бор ҳисоб кунем. аниқ 11 ҳарфа. хеле агар дига намудаш қатъи ҳисоб кунӣ 8 мешава. мақсад ин намудам ҳисобаш мекардиям да. ман 11 гирифтам. полотенца не, сачок не, дастархон не. ина шира хай бестем бародарон, ман худам нишон додам бо нагем ки ҳами одам фаҳм. ина дидесин талеркара. ина гӯшт тозакунак. ина бо нагем ки дурӯғ мегӯям. чӯда камераи хит кардем. аввал ман гӯштковак ҳисоб кардам 8 ва бо гӯшттозакунак ҳисобш кардам 11 ташта. ухачиска. дастархон дар таи пиёла чой мешавад. бесавод. ингалятор. бо як бо ҳозир дар таи ҳами коса бо мемонам. ку бо ки меёвад? чӣ бимонам ки? монам ягон таи дигар. о ҳами ухачиская. охи ухачиская мақсад шумо нанависта будед, ман инҷа ишон додам. қошуқча главаной бой. наи ноза нависта буд аниқ як бори дига ҳисоб ку 11 ҳарфа. ҳами чиғо давоҷа ман баромам шуморо ишондоанӣ рафтам. дар хонатон бо чӣ дорем пешакӣ бигем. ягон таи дига монам бародаро бозӣ мекунем ё ки намекунем? куя сухан кунем. кумая дари холодильникаҳои кунем чӣ дорем? о анами ба фикр мешав. навистам дер рафт.
دیوانه شدیم ای نویستن بو میگیم تیز تیز جفتش کن. اینی می جهت چی افتمونم شاخدم نمیدونم میشمونمش کپچوب یا ماینز داریم. نوزد جان تیار شو ای خاله короче о بسکی بزنش خیلی موندیم ایشون تون بتیم روز ایشون تون بتیم. این کوسه ما در تای همی کوسه چیه؟ شاورما در خردین که ما وابشه شاورما نیست پیمونو. اوه یک گالون ایستیان کن یک تخم کوسه دروش کیوی چسنوک تخم تنگر روح تنگر در خردین من روح پامیدور کماز بادرینگ سیر سودا نوشینچه موشینچه شنایده بودن نوشینچه یکم بار میشنم چکه قم سنگ قروت لیمون رولتون قم سنگ این پزنده شما با قم سنگ هم موقود میکردین گب نیست بهترین بهوده نامتونه پزنده نام دورو پامیدور وارینی گوشت ایمبیر چی باشه؟ سپتانا چی باشه؟ سمیتانا نه камазча дар халдини чӣ мекунам маска не гӯшт не картошка томатная паста не сгущёнка не охи чарақ кард охай мумкин оз бестинакбаш моро барои чарақ карданаш мумкин ма барои фуреб доани шумо ин хелӣ када не тари када бошмо ва шумо чарақ қасд юра нигаҳ мекунед местед қанд колбаса сосиска қаламфур колбаса сгӯшонка болгарский имбир томат қанд мардум девона кардем ҳама дар пеши холодильникшона куя загадка тиен загадкам хеле ки ҳами чизам дар инсон чизи даркория ина загадкатон дорам мақсад бо чӣ хеле загадкатон бутам помидор об сок ина загадкаи хелитон мегум ки ин чизи хӯрданӣ неста ма ай холодильник гирифтам шуне ки чизи хӯрданӣ неста лимон капуст таблетка чия чеснок чия бугумаш биё хай косара бигирам биненаш 23 да наёфтен ҳуиш мекунам маз нестай мақсад ӯ маз чӣ ном дора ишам навистан дар кор кун дору чӣ ном дора ном дора кун спирт лавлои ристам нестай башкам доштем бучид коса бисёр неки дар таи нестай левамакол нест капелница нест ёд чия вазелин
مناویزین، پاراسیتامول، آنتیسپ، ماز، سیترامون، ماز، مگات، زلیونکا. هوپا استوب، زلیونکا یافت. ویشنیا ماز. پازنده تجکه یافت. زلیونکا. اینا بعد بونی پرونا نایسته اینه که یکم اینه اپای پازنده نایستگی. اینا بو ما شما را ایشون بتون که نگین که دروغ میگه. خیلی بگیر مایرد اینا زلیونکا و دروغ میگه. خیلی تبریک میکنیم اپای پازنده را. یاد زلیونکا یک چیز. اوخی برام گفتم چیه اوخی نگفتی دیگه. نه که ما زلیونکا نداریم. اینجا خونه مودا مقصد همه چیز هسته. یاد زلیونکا هردش یک چیز میگه. به دیگه چرقص نکنم که اون دفت چرقص کنم یفتم. اوپ این دفت چرقص نکنم. از ما یاد زلیونکا میگین. یاد دیگه های سیاه های کبود. راست میگنه که یکی شوکت برای یاد ممکن دیگه. یاد دیگه با فکر ما هرچی در خالدلنیکتون زلیونکا بوده. نه خالدلنیک در بسیار چیزا تو نویستم گفتن اوش شوا گرد شکر چی شرخ پرخ کرد. اوه ایشان فهمیدین خیلی بستگه که اینا تای همی کسا دا چیه. یه هم چیزی خوردنی نیست. ایش ای خالدلنیک نگرفت نه. ای سر گوین ای کجا گرفتین. تای کسا دا قولین ای. تا قولین در تای چیه استا. ساک خند نه اولی رام امیرا کوفته سن ای سه چهار تای افتان زجگر کن نه. من نوس میگم من سیگارت نمیکشم اپاش ندارم زجگر کن. سکوچ نداریم نه که خیلی استریج میگن همتاری داریم نه که تای کسادم نمیگنجا. لیکوپلاست نیست. زالنت چی باشه گوگیرد. لیکوپلاست نیست. نوس هم نمیکشم. گوگیرد خوردنی نیست اپاش دیگه پادکست کتون نمیکنم بکنیم کم تا دادادم 23 تو 23 رکوب کنین یک میوه. زالنتا هم نیست برای چیه. او چیز برای مردکا های. اکه مردکا گفتم زنکا هم ممکن استفاده برام چیزا. مقصد ارالش نه ممکن زنکا هم استفاده برام. برای زنک مردک یخیش تگه بیند چوی اوخاچیسکا نه دیگه اوخاچیسکا نمیمونم پاش. زوباچیسکا نه. نوس تسبیح هم نیسته. تسبیح دارم مقصد در تای نیسته. تسبیح در او کمنتای خواه. ریشتروشک هم نیسته. موشینکه دارم. بریت هم نیست. ستانوک هم نیست. تنگن نیست. اپای بونی پرونر خانیده سه. پول پول هم نیست.
станок тоқӣ очки тоқӣ тоқӣ нест, станок нест, очки нест. қошчинак. О, қошчинака бачаҳам истифода мебаранд. калид не. қошчинак. соат не, хона не. Интересно, қошчинака бачаҳам истифода. лезва не, лезвара духта чо мекунад, духтарода чӣ дар кор, ма ҳайрон. ришта хай можно бит точно қошотона мечинен безе вагане худои шон битаи кора одаме ки қошам мечина мега ба ҳар як тори қоши чиндагиш ҷавоб меган. ин на танҳо мардак занакодам дахл дорад. собун кашиллок не, мошинка не, лезва не. гел не. нохунгирак не. сачоқ ох кросовки мепӯшӣ ку чӣ ном дошт, аёдам биромад. фоҷи гуфти на ҳама мегашак. шампун дезодорант 1 минути дигамон. рексона салфетка не, салфетка нестай бародаро. сузан о ҳамино захир меовар. сузана мардакон истифода мебаранд. духӣ дурустне ки духӣ неста. 10 шидак ришта наёфтем. короче ма ишонтон медам ин ахтом бинен ки ҳамин чиз чия. диденака хабе бигиремаш айта. у ҷая бародари мо гел гуфт. гел дига маъно дорад. и крем ай бародар. гел барои риш. ина гел барои риш мега. и гел барои крем барои попшия. крем и чия яка? и крем барои попшӣ. туфлиёра мекунӣ ку. мумкин баъзе зана камкина бароям гуфтам. чирак. крем барои ақл. як чизи охирон намемонум баъд мерем ҳамада фаҳмо ба ҳамада шаби хушнез занак намекунад. чӣ бо занакам мепӯшам ку туфли сӯса. курпашара монем. акама фикр накардам ки охели карема дар таги коса монем. агар не медонистамаш. охай ака бародарам як чизи намемоне ки наёманаш. маша паша ма рафтум ку курпаша ёбам. охайна ма як курпашара қабидум. ина бародаро косара диден. тез фикр кунен дар таги коса чия. ин хонаи ҳамаи одамизода ҳаста.
мақсад даки Тоҷикистон даам ҳастая бо Москва да чӣ хелай? Стакан майка иша кӣ истифода мебарад? иша ҳама истифода мебарад. Хонаи шумо дам аст, хонаи апай бонуи пурҳунаршон дам аст. Wi-Fi мегум ман рафтум ку курпаша омад бо чор нинаро. Не ҳичи намера. ҳеҷ ҷо намера. Сим-карта Wi-Fi, карта флеш ҳал кардем масъалаеро, дига ҳечи намегӯям. Телефон зарядник, телефон Wi-Fi не. Хонаи ҳами ҳамаи одамизода ҳастай. ӯ чиза истифода мебаранд. фарқ надорад занак, мардак истифода мебаранд ӯ чиза. даже гулакҳоам истифодааш мебаранд. ака ҳамин гулакҳоам истифода мебаранд. наушник, брелок, не Wi-Fi, интернет, камера, телефон, свет, корча, брелок, наушник, телефон, планшет, айрпост чӣ боша бародар? ин чизои навиштем ё набуд бародаро? духи, музика, салфетка не, музикаам нест. маска, коғаз, бумага, калити мошин, салфетка. калити мошин гуфти форидамоне ки мошин надорма паш. маска, мошина ёд кардем Тоҷикистонда ҳаст, насиб рафтан дар кор. сарчоқ нест. доремон дар таи нест мақсад. калонкаам нест. ручка, қалам духтарои ман доранд акаш. 100%. ака дар танаи духтарот неста. мақсад истифода мебарам. фаҳмидӣ? ман хеле мегум гулакҳоам мақсад истифода мебарам гуфтам. ман нафҳмидам ки дар танашона. фаҳмидем ака? ман телефон мегум админ телефон немега ирам бо телефон менависад. календар ака. загадка гуфтам ку ҳамин истифода мебарем. аниқ инами хонаи нозашонда ҳамун чиз ҳастай. ин ноза аниқ истифода мебарем. ина бо кира бугум истифода. ҳамиҷа ҳама пачти истифода мебарем. оҳо охи мегум мақсад ҳамун чиза доранд. ӯ чиза чӣ хел бугум ки хеле ӯ чиз шахсӣ ая одам намешава. ӯ чиза ҳама дора гуфтам ку. ҳама дора, ҳама истифода мебара. ҳама дора и хеле шумо дига хеле мефаҳмед. ҳамун чиза ҳама истифода мебара. агар ӯ чиз набоша ами чӣ хел бугум настрен як хел мардак мегреза, баъд уже настрени занакҳоам мегреза, баъд ҷағва хонада сар мешава. эй дига сарш мекунад. ами занака намедонӣ. симкарта, игрушка, телефон, симкарта, пул дар чӣ истифода мебарем? зарядник, гӯшвор, кафе, сум, сараки зарядка не. танга, интернет, пул не. пул нестай. кӯдак, сум истифода мебарам ку. не беғаз аз сумам дига чӣ истифода мебарӣ? ура мақсад чӣ хел бугум? ҳамаи хонада ҳаст гуфтам. ҳами охи як загадка дига ки намеёвенаш. бе руче ҳарфоша бугум чанд қадар яхтон букоенаш. ира чӣ мегуфтанд ак ман мондам ахи ман нуша намедонам озбе. ҳафта ҳарфай. телефон қатъи ҳисоб кунам ки хато накунам. компютер, сум игра, компютер, ноутбук, свет, хурданӣ. хурданӣ либоса,
зубочистка нест, зарядкаи телефон нестай, равған, компютер дар таи пиёла монда намешавад. трайник ҳам нестай. ози ман як загадка дига кунам, аниқ бешухӣ меёвенш, бароям намекунам. Порошок нестай, нон, кола, трайник, чеснок, йогурт. Ин чизо ҳам нестай. ина бо як загадка дига ки ҳар рӯз шумо ҳам чиза ҳар рӯз истифода мебарен, ҳар рӯз. хай ягон рӯзи набоша, истифода намебарем, баъд ҷақ вақт сар меша. баъд мегӯем бира ҳамин чиз нестай, биги биёвай магазин. тухм, ҷарғот, помидор, шоколад, қанд, сода, об, шакар. чой, маскат, чой нестай, помидор, картошка, гӯшт, равған, намак, рӯған, нон, гӯшт, не. қариб овардин, иншоалло ки оз меёвенш. 27 19 ами 27 25 шава наёвенш, агар худо мегӯш. шоколад, орд, сабзӣ, пепсикола 7 ҳарф гуфтен, ё нон мегӯям. қаламфир. ами боло да як одам қариб биёваш, боло да мақсад ман загадка накунам ки мефаҳма. шоколад, намак, зувачистка нест, тапаш, кафе нест, 7 ҳарф, кафе 7 ҳарф ай бародар. помидор нест, картошка нест, пиёз нахо 7 ҳарф боша. кафеварка, кафемен, пиёз, чойи қоқ ёфтак. чойи қоқ ёфт. ака урусӣ қатъи заварка мешавад, не тоҷикӣ қатъи ҳам чойи қоқ мешавад. ёфт. гуфтам ки ози як подсказка кунам, пачақ меёвад. то нагӯем ки дурӯғ буд. ина ба хубӣ шондам. 15% заряди ман монда. 13%. ман чой нависта будам. чой навистӣ, чой ай, чойи қоқ фарқ дора бародар. баъд ҳамиҷа ман гуфтам ки боло да як одам навист. ту чой навистӣ, бо ман мақсад кам таҷик кунам, меёвиш. чой отдельно чизае, чойи қоқ отдельно. ана ҳамхели кӣ бурди рӯзада, бо ҳаму ядиз, бо ҳаму одамома кай барои чой ҷанг кардем. товба ай чӣ хел ҷанг намекунӣ? ай бадав ки чойи қоқ буд, чидай мегӯем сар мекунем. салом Сабрина, сози хубе мегӯям. Сабина. ха инам хеле коми бурд, партия номрошама скрин кунам, дар карташ мегзаронам, бо пага насиб ҳамин соатода бо сар мекунем эфира. агар апак хосият накуна. ту чой навистӣ ку, чойи қоқ монд ку. о ман чойи қоқ мондам, ман ҳамонам гуфтам, не ки қоқ нагуфтам. чӣ навистӣ? ман беғарз аям чой дига ягон чӣ чира надидам бародар. урусӣ қатъи заварка мешавад, тоҷикӣ қатъи чойи қоқ мешавад ки набуромад ягонта. амӯята чой навистӣ тамом. картаи мара медонем ку номероша. ҳастай мегӯй. хай боша ҳози шамолак мекунам,
ده باشیده майли ака бешухи Фарҳод бародар мақсад мада набуромада ягон тай шумо да буромад чойи қоқни намиҷада 5 нафар ахидам 200 да бор бурд 200 рубл гап нест майли ака ҳеҷ гап нест бешухи да бародар мақсад бехафагӣ шавад мада фарқ надорад чӣ ту барӣ чӣ ноз барад чӣ уш барад фарқиш чи таам вари ман ҳамун 100 рубла мегузондам и одамам бара ман ҳамура мегузондам барои ҳамун мада ягон и таъид ман боло намедонам коми буд ош шавад чизи ҳалолӣ шавад мекова меёва апай бону чора рози чой ай чои қоқ фарқ дора ку медонам ҳамиҷадам ами ҳардад бо кӣ буд ҳамиҷада коми дигаам бурда буд ку комит бурда номрои картар номрои телефоне ки дар карта связка агар партоем ма теза как дам я скрин кунам фиртам барои айҷоз ман меём намеём худо медонем ку геро яке удалид накавуш ака дар таги видео монем чӣ номер мешава и хелам кунем беҳтарин мешава дар комментария за чӣ кунем нависен мегирам анҷа мекунам мабадам ту будӣ бародар дар ҳамун комментария ма бура бинавис хай дар ҳамун комментария ҳар се якд монен чандтаира ҷавоб доаген нависен ҳамин комментариятон мада биромад шумо мегзаронтон бе ягон ину вай ма пага мемонам гап нест апай боноҷон бурд накардан зиқ шидан рафт бурд кардан якта бурд кардан тамом ака ято фаҳмо пуридам нозаҷон значит якта я одам ду савола ҷавоб дад яй се одами дига як саволи ҳамн хелай ака ман якта ёфтам фаҳмо бародар Муҳаммадрасул ҳамагӣ 5 савола ёфтена чанд пул бурд кардин апаҷон салому алайкум сӯзинам каса омаден чӣ гапай хуш омаден чӣ гапай бародар охири боис омадӣ дер кардӣ 1 миллион нозатиҷӣ бурд 500 000 апай бонуи пурҳунар бурд хай ами ками ҷа кӣ бурд пазанда тиҷе 300 000 русӣ ҷекпот ами ноза кафон фаҳмид як инам хеле ҷура призои гизала мондагӣ буд дер кардӣ призора полни бурдам якта апай дастархон ёфта буданд рост мегӯед ки апай дастархон ёфтана гуфтан намегирем канали муаллима реклама кунем барои гуфтам ки номротона нависем гуфт ки не канали муаллима реклама ноза тарбуз чанд сум буда ма ай дунёи забонҳо бурд кардам беҳтарин агане мақсад ҳар рӯз дар ҳамин канали ман агар апай хосият светошам хеле бимбира ҳар рӯз худам мекунам сами главни соатҳоро тез ҷамъ кардам дар кор ки хона рафтам дар кор мақсад барои ҳамин биен иштирок кунем ай шумо мада як дастгирӣ мешавад бо ягон сумак ба худтонам мебарем
بهترین میشه. با ما دستگیریتون میکنیم نصیب همجودا باش. 500 سوم 500 سوم یا 500 روبل. روبل номери карта ман нависам, аки таваҷҷӯҳ медонем. Не навис ки ман намедонам. Мумкин удалит карда бошад. Барои ҳамаро ҳамтарӣ ҷиғел кардаги вақта. Дудудум. Салом алейкум. Алейкум салом. Хай ноза плейлист мони зур меша мега. Иҷа чӣ гап чаб? Иҷа дар конкурс ба дертар кади. Иҷа дар конкурси плаки рафте сабад. Да-да-да-дам. Воҳ, тоқа гузарондем. Хай наёмади чӣ хеле кунем. Ай пул қафу мондем. Фаррухшод телефонам зайна. Я подписчигма соатша ҷон дорам. Нузу ягон чи бурити папалан кунем. Ака комент бинен удалит кунам. Ҳози я минут комментария. Ҳози коммента мебинам. Ҳоҷа бо конкурсҳои гизала дорем. Комментария дидум ина. Ҳеҷ нанавистем ко паш. Наёмада 10 рӯз пас кай бекор мешад. 10 рӯз пас мега классно ноз мега. Девон 200 рубл мега. Чанд соат ҷамъ кардем? ай моли камай 1000 болотар оли мондагӣ айда. Барои видеома авторски қапид қариб ома буд. Ам видеоро авторски қапид. Видео да қапид, звук да нақапид. Маҷбур шудам удалитиш кунам. Мемони бад. Апай пазанда ами боши чӣ то наёмад комментариятон. Забин сози хубе мега мемонам бад. Соз раҳмат шумо созен, агар клен нашавам мемонам. О ака гирифтем удалит кунам. Наёмада имада паш. Ина нигаҳ кунем имада коммент наёмада. Бемай творчески будурам. Само метонем удалит кунем. Метонем гузарондинек. Ваҳ. Созрам агар пленаша ака гирифтем удалит кунам. Садрини конкурс дер монде мега.
ва раҳмат ҳардумон. Ту ҳам дер кардӣ чӣ? Дер кардем бародаро пага дери дер ҳамин соатҳои 8 ё ки 8:30 сар мешавада. Шуд удалит кунам. О апаш, метавонӣ удалитш кунӣ? 10% зарядмон. Дери дер 8 ё 8:30 сар мешавад. Хай пеш аз сар кардам ягон сообщество мепартон. Биен иштирок кунен. ҳам вақтон аз су мебарен, ҳам мақсад мо да пешравӣ мешавем, мо аз шумо миннатдор мешавем. Марам дер кардам. Як нафар гуфта буд ки плейлистотона мемонад. Баъд куҷо чӣ саволу ҷавоб ай? Саволу ҷавоб ин меяд ки Ленин дар куҷо мурда? Хеле саволот. Ҳар намуд Фаррухшох тай косаву тай таваққа ҳар чӣ дар ҷура мондесем дигар намедонам. Самое главное время ҷамъ шавад. Бошен ҳама каса 8 нафар шид. омад комментария ки тарозу мега. ҳозир мебинем ку комментария омадусус ё ки наомадусус. Килдабуле комментария. Дададам. Тамом метавонӣ пол худ удалитш кунӣ. Таги дек. О, ҳама чим самик. Хай майли ака шаби хиш. Гап нест бародар, зинда бошӣ. Иншолло пага иштирок кун. Бо пага мешавам мебарем. Бо кӣ буди ҷада? Як одами дигаам ҳамиҷа гуфт намонам, роша чӯ рафт? Гуфт комментарияда мемонам. Хай шабои нағз ҳамат хуш бошен, зинда бошен. Бо пага амҷоде. Раҳмат барои иштироктон.